шаҳри Душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, калонтарин маркази сиёсиву иқтисодӣ, саноатию маъмурӣ ва илмиву фарҳангии кишвар. тибқи муқаррароти умумии ҷаҳонӣ ва талаботу қоидаҳои шаҳрдориву шаҳрсозӣ, шаҳре ки зиёда аз 500 000 нафар аҳолӣ дорад, ба гурӯҳи шаҳрҳои калону бузург дохил мешавад. аҳолии шаҳри Душанбе ба ҳолати 1 январи соли 2021 1 миллион нафарро ташкил медиҳад. бо назардошти ин муқаррароту меъёрҳо, Душанбе ба гурӯҳи шаҳрҳои бузург дохил мешавад. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҳамасола шанбеи 3 моҳи апрел дар кишвар рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. Имсол ин санаи фархонда ба 16 апрел рост омад. дар ин замина ёдрас мешавем ки бо ташаббусҳои созандагиву ободкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шаҳри Душанбе таи солҳои охир симои худро куллан тағйир дод ва ба як шаҳри пешрафтаву муосири дунё табдил ёфт. таҷлили рӯзи пойтахт дар радифи дигар ҷашну санаҳои тақдирсози миллат барои сокинони шаҳри Душанбе хеле арзишманд буда мояи ифтихор ва сарфарозиҳост, чун Душанбе пешоҳанги ташаббусҳои созанда ва рамзи иттиҳоди миллати тоҷик мебошад. дар замони соҳибистиқлолӣ пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ҳам симои худро дигар кард ва ҳам ба як маркази бузурги идориву мардумӣ мубаддал гашт. вақте ки дар бораи Душанбе пойтахти азизамон суҳбат мекунем, ҳамон як шоҳбати бисёр маъмуле ҳаст ки ҳамаи мо шумо сокинони пойтахт медонем аҷаб шаҳри дилораи Душанбе ва воқеан ҳам имрӯз Душанбе ба ҳамин маъниҳо хеле пайванд шудааст. аз ҷумла таи чанд соли охир мо мебинем ки шаҳрдори Душанбе ва тамоми онҳое ки бевосита дар шаҳр кору фаъолият мекунанд дар сохторҳое ки марбути пойтахтамон ҳастанд, бевосита барои ободиву шукуфоиву сарсабзии кишварамон сахт заҳмат мекашанд ва мо ҳар рӯзу ҳар шабу ҳар соат ин чизро ба хубӣ ҳамчун як шаҳрванд эҳсос мекунем ва натиҷаи ҳамин заҳматҳо аст ки имрӯз кишвари моро ҳамчун ё пойтахти моро ҳамчун шаҳри сулҳ медонанд ва ин барои мо бисёр ифтихори баланд аст ва ин ба осонӣ ба даст намеояд. маълум аст ки ҳар як кори хуб, ҳар як унвоне ки аз сӯи созмонҳои ҷаҳонӣ мешавад ё аз сӯи кишварҳои пешрафта қабул мешавад, бевосита ин дар натиҷаи заҳматҳои шабонарӯзиву гӯем ки тӯлонии ҳамон соҳибони шаҳру соҳибони ватану соҳибони ҳамин марзи бум аст воқеан. ва имрӯз мардумам бисёр хурсанд аст ва ҳамарӯза мебинем ки бо табу рӯҳи болида хусусан шомгоҳон ҳатто аз шаҳру ноҳияҳои атрофи пойтахт ба хотири дидорбинӣ аз шаҳр меоянд. васфу ситоиши шаҳри мо анқариб ба кишварҳои дур рафтааст ки ва имрӯз ҳамагон муштоқ ҳастанд ки Душанберо бубинанд. аз ин дигар фикр мекунам интизороти дигаре надорем, чунки Душанбе он гунае ҳаст ки имрӯз мо мехостем. пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе аз ҷониби созмонҳои байналхалқӣ яке аз шаҳрҳои амнтарин дар минтақа эътироф шудааст. дар асоси татбиқи барномаи байнидавлатии иттиҳоди давлатҳои мустақил, Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳод 2021 эълон гардидааст. баргузории чорабиниҳои сиёсиву иқтисодӣ ва илмиву фарҳангии сатҳи ҷумҳуриявӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ дар пойтахт аз он шаҳодат медиҳад ки имкониятҳои шаҳри Душанбе рӯз аз рӯз васеътар мегардад. Душанбе шаҳри рушди илму маъриф, муаррифгари фарҳангу тамаддун, макони амну шукуфоӣ ва шаҳри сулҳ аст. қобили эътироф аст ки Душанбе шаҳри рушди имконоти тамоми самту соҳаҳост. шаҳрмон бениҳоят зебо хушрӯ шудааст, ободониҳо шудааст, сохтмонҳои хушрӯ рафтааст, роҳҳо нағз рафтааст, барои ҷавонон шароитҳои таълим хушрӯ омадааст. дар ҳамаи микрорайоно комплексҳои ҷавонон барои варзишӣ шудааст. шаҳрмон бениҳоят обод, мо бисёр ризоем аз роҳбарияти шаҳрро аз ҷаноби олӣ. хуб дар гузашта масалан чӣ хел буд? як муқоиса кардан мумкин аст? дар гузашта агар бигирем ба 20 солҳои пештар як гала
ободониёи нағз рафтеса шаҳрда куллан тағйир ёфтааст. куллан тағйир ёфта. Даврое ки мо студентиёи худмона мегирем, соли донишҷӯёро мегирем, соли 73-ро мегирем. Шаҳрда ҳамун давраи соли 73-да 4 этажаку баланд дигар набуд. Оҷо бин чӣ хел ошёнаҳои хушрӯ шудааст, чӣ хел шаҳр обод шудааст, зебо шудааст. Ин ҳис мекунӣ ки роҳбарияти шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳи бениҳоят нисбати ҷавонҳо кардесанд, ободонии шаҳр кардесанд. Я мо хирсандем. Агар дар шохи гулаш ҷоям нарасад, чун мурға ки дар хори вай лона мекунам ман. Пайванди хоки ӯяму монанди тӯтиё гардаш ба чашм мегирам, шукрона мекунам ман ки дар ҳамин вақти пириёмон дар макони ободу зебо зиндагӣ кардесем. Мо миннатдориро ба якум ки ба ҷаноби олӣ, дуюм ба Рустами Эмомалӣ мири шаҳр, сеюм сокинони шаҳрро бо ин рӯзи ҷашншон табрик мегӯем ки доим хирсанд бошанд. дар ин замина ёдрас мекунем ки айни замон Душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон бо 19 шаҳри давлатҳои Осиё, Аврупо, Амрико, Африқо ва иттиҳоди давлатҳои мустақил бародаршаҳр мебошад. Дар баробари ин, шаҳри Душанбе аъзои фаъоли Ташкилоти умумии ҷаҳонии шаҳрҳои муттаҳида ва ҳокимиятҳои маҳаллӣ, Ассамблеяи байналмилалии пойтахтҳо ва бузургшаҳрҳо, Ташкилоти байналхалқии бародаршаҳрҳо, Ташкилоти Болдер Душанбе мебошад. Душанбе шаҳри дӯстиву рафоқат ва сулҳу саодат аст. Арчабек Муъминов сокини ноҳияи Нуробод 82 сол дорад. Ин марди зиндагӣ зуд ба тамошои Душанбе шаҳр меояд. Чанд вақт пас мебиёед Душанбе? ҳар моҳ меоям. Душанбе яке наёй. ҳоли чӣ хел Душанбе шудааст. хӯрам замин. ҳоли қатъи бачаҳо ҳам даштидам, гуфтам ки вақти ҳамун нотиҷаҳо ме омадем дар ҳамин Душанбе, ҳамин барги чарги ғаҷдии шаҳри Душанберо медидем, рости бародар гирю мешидем. ҳозир меоям, охи ина нигаҳ кун, ба ҳаматон маълума Душанбе чӣ хел пойтахти базеб, хушрӯ, сер, пур, тинҷ, амон. ай қазоитар мешавад. Масъалаи ҳурмату иззат дар ҳурмату иззат ҳозир беҳад хуб аст. ина дар автобусҳо медроем, дӯстонро мекапанд, ай ҷои хайф мегзаронанд. мо бисёр хирсандем. бо махсус ҳамин раиси шаҳри Душанбеу ҷаноби олӣ ки моро ба ин дараҷа расондааст. ҷавонҳо бинанд ҳамин шаҳри мо чӣ хел буду, чӣ хел шудааст. меҳмонхонаҳои хуб шудааст. охир ай қазоит хай бо худо зоитарш кунад. солҳои пеш ин шароитҳо набуди? набуд. ина нигаҳ гугула. дар пеш чӣ хел мо шудем, барои чӣ шудем ҳозир ҳамин замон? барои тамошо. нафаси тоза, ҳавои тоза, хушрӯ, кӯчаҳои тоза, ягон коғази ифсодагӣ намебинӣ, ягон ғаҷдӣ намебинӣ. сокино меҳмоно мо шумо дар нисбати ҳамин ғамхориҳо, дар нисбати ҳамин пешниҳод кардани шароитҳои мувофиқ барои зиндагӣ бояд чӣ хел рафтор дошта бошем? акӣ рафтори мегӯянд ку нек, рафтори хуб, рафтори ба муомила, ба хурду калон ки худои таоло моро бо пештар барад. ай қам пештар барам. Душанбе шаҳри оянда аст, зеро дар тамоми соҳаҳо рушди устувор дорад. Душанбе намунаи маркази меъморӣ ва рушди инфрасохтор барои дигар шаҳру вилоятҳо мебошад. имрӯз ҳар сокину меҳмони Душанбе рушду тараққиёти онро бо чашми сар мебинанд ва шукргузор аз он ҳастанд ки пойтахти гул ба сар доранд. манам меҳмонам дар шаҳри Душанбе. пойтахт нисбати пештара бисёр ободу зебо шудааст. ҳама одамҳо ба одоб, хизматрасонӣ, ҳамин система бисёр хушрӯ. рости гап бисёр ман мамнун шудам аз ин хел. дар ҳақиқат Душанбе пойтахти тоҷикистони ҷаҳон буд, бо ҳаст мемонад. саломат бошед. шумо аз кадом минтақа омадед? аз ноҳияи Масъё. чанд рӯз шуд дар Душанбе гашту гузор доред? як ҳафта боз дар Душанбе ҳастам. рости гап бисёр мамнун шудам. охирин маротиба кай омада будед? охирин маротиба соли 2015 омадем. хуб чӣ фарқият дидед? фарқият аз замин то осмон аст.
با جزئیات رویم اگر مشخص‌تر گویید. آباد و زیبا شهر دگرگون شده است. ساختمان بناهای نو، گلگشتی باغ و میدان‌ها، آداب خدمت‌رسانی در سیستم‌های خدمت‌رسانی و معاشرت آدمان همه دگرگون شده است. ما امروز نسل زمان استقلال بسیار افتخارمند هستیم که دوشنبه ما واقعا مثل خانه ما شده است و هر ساعتی که ما می‌خواهیم میتونیم گشت و گذار کنیم و وضع زندگی مردم در پایتخت خوب است و همین است که ما را از مضافات به خود میکشد میارد و ببینید که در دوشنبه ما تا 12 سال است که فعالیت میکنیم. در زندگی خودمون یک تغییرات بسیار بزرگ را به وجود آوردیم. این از این معلوم می‌شود که دوشنبه نه تنها ساکنان خودش را با زندگی خوب و شایسته بلکه تمام کشور را امکان دارد که با یک شرایط خوب و با یک زندگی شایسته و همقدم به شهرها و کشورهای پیشرفته تامین کند. من افتخار میکنم. در این زمینه خاطررسان میکنیم که تنها سال 2017 در شهر دوشنبه 75 میدان و مرکزهای خرد و بزرگی ورزشی بنیاد گردیده در اکثر گلگشت‌ها و باغ‌های فراغت و استراحت جایهای الهیده مشق و تمرین ساخته شدند. داوم سالهای اخیر همزمان در شهر دوشنبه با جانبداری رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه ده‌ها عدد باغ‌های زمانوی فرهنگی و فراغتی تأسیس یافتند که امروزها مکانی سیر و تماشای شهروندان گردیدند. راهرو و باغ و گلگشت شهر دوشنبه را امروز بدون موجودیت گل‌های لاله تصور کردن غیر امکان است، چونکه همساله با مقصد بیدار کردن حس زیبایی پرستی ساکنان و مهمانان پایتخت در هر قطعه و گوشه و باغ و گلگشت میلیون‌ها عدد گل‌های لاله شناخته می‌شود که این روند را اشخاص آگاه از فرهنگ و تمدن طبعاً به تجلیل روزی پایتخت معنی داد می‌کنند. پیش همه گل سرخ گفته اید میکرده دستم. سایر گل لاله نبود، گل سرخ نامش بود. بعد گل لاله شد. انا حاضر جشنگیری گل سرخ وابسته به همین روز پایتخت تا سال 1972 همین گل لاله را گل سرخ جشن میگرفتن. انا بعد از آخرین بار 1970 بعد 72 تمام گویا که دیگر هیچ گپ نبود. با ابتکاری جناب الهی همه کار که همه ما را مسئله های ملی ما رفته تکو تمدن فرهنگی ما رفته تکو همش با ابتکاری پیشوای ما میباشه. حاضر سایر گلی لاله نام داره که همین گفته استادم که بر روز پایتخت نزدیک کرده شده. پایتخت تماما قانون و قاعده و ترتیبات مقرری خودش داره برای که دستاورد همش از پایتخت سر میشود. با خیال ما همه شهر زیبا و شهر خوشرو میتونه، چون که ممکن سالهای زیاد از سال 63 زندگی داریم، 6 ساله بدم تا حاضر در دل پایتخت هم زندگی دارم و دوستش میدارم. پایتخت ما روز شکفته است، گل شکفته است. خلق تاجیک در طول تاریخ چند هزار ساله خود شهر و پایتخت‌های بنیاد کرده است که مورد توجه جهانیان بودند. سنت‌های شهرداری و صنعت معماری آنها که خصوصیت‌های ملی و عمومی بشری دارند تا زمان ما باقی مانده است. دوشنبه برحق میراثداری آنهاست. ساکن پایتخت بودن باعث افتخار است و در عین زمان مسئولیت بزرگ هم دارد. شهر دوشنبه بهترین شهر است که در تمام روی دنیا آوازدار شدگی. در دولت‌های روسیه بودم اومدن و ممکن که یک 6 سال شدگی بهترین شدگی نظر به 5-6 سال پیش بهترین شدگی پیشروی خوب دولت خدمات بهترین به حد زیبا خوشرو گلباغ و همه طرف خوشرو باغ‌های پارک‌های خوشرو و همه طرف خوشرو. دوشنبه خانه امید همه ما است و همین امیدهای ما در همین دوشنبه برآورده می شوند. فقط باید ما بی‌طرف نباشیم، در همه سمت و در همه شاخه ها باید که ما در پهلوی همون نفرانی که امروز تشبث میکنند برای معرفی کردن شهر ما، برای ساختن یک شهر مدرن به اصطلاح، ما هم باید همچون یک ساکن در همین سهم بگیریم و کوشش نماییم که کمترین همون خدمتی که از دست ما میآید همچون یک ساکن عادی همون سهم خودمون رو بگیریم و دوشنبه ما باز هم از این زیباتر و شکوفانتر و جالبتر و دوست داشتنی تر می شود. پایتخت شهر اساسی دولت، مرکز مأموری و سیاسی مملکت است.
пойтахт одатан ҷои мақомоти олии ҳокимияти давлатӣ, идораҳои давлатӣ, инчунин муассисаҳои олии судӣ, ҳарбӣ ва ғайраҳо мебошад. Пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе калонтарин маркази сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии кишвар буда 4 ноҳия дорад: Исмоил Сомонӣ, Шоҳмансур, Фирдавсӣ ва Сино. Баъд аз татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе оғоз аз соли 2017 ки заминаи онро истиқлоли давлатӣ фароҳам овард, масоати умумии замин ва шумораи аҳолии ноҳияҳои шаҳри Душанбе зиёд шуд. Люблю свой город, люблю очень даже. Люблю людей наших, народ наш люблю. Вообще все, что связано с городом, все мне нравится, все. И работа, дети, все, народ наш нравится. Что еще сказать? Как было и как стало Душанбе? Как было? Вот я была, когда в школу пошла, он еще был Сталиноват. Да. Вот, на медгородке, школа 14. Помню, как нас было так много классов, да ее было. И вот какие мы были, каких вот дети выросли. Теперь вот я уже на пенсии, а город все лучше, краше, не нарадуюсь. Ман Тилова Сурайё, ман сокини шаҳри Душанбе ҳастам. Чанд сол шуд дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунед? Аз соли 1963. Хуб, марҳамат. Ман мехоҳам гӯям ки шаҳри Душанбе рӯз ба рӯз зебу, ободу хело хушманзара шуда истодааст. Гулҳои рангоранг дар фавораҳо, биноҳои баландошона рӯз ба рӯз қомат афрохта истоданд. хело шаҳр ҳусну ҷамоли тоза пайдо карда истодааст ва инчунин мағозаҳои ҳозиразамон муосир пайдо шуданд ки одам бозорҳои муосир ки одам метавонад дар зери барфу борон нею дар як биноҳои бо ҳашамати хушрӯ салқин дар офтоби гарм дар ҳангоми тобистон харид кунад. Масъулияти мо сокинон шаҳрвандон ҳамин бояд бошад ки бисёр меҳнатдӯст бошем, бисёр ҷиддӣ муносибат кунем нисбат ба кор ва нисбат ба худамон серталаб бошем, нисбат ба ҳамсояҳо, ҳамкоро серталаб бошем. Масалан, дар ҷои истиқоматамо агар бинем ки кӯдакои хурдсол партовҳоро дар кӯчаҳо партофта хона мераванд, ин бояд ки мо эрод гирем. Яъне бетараф набошем. Яъне бетараф набошем. дар ободиш саҳм гузорем. Дар ободии шаҳр мо ҳам бояд саҳм гузорем. Бетараф наистем. Шаҳри азизи ман, идад муборак бошад. душанбе рӯз аз рӯз тараққӣ карда ба маркази нави иқтисодию сиёсӣ ва фарҳангии тоҷикон мубаддал гаштааст. Мардуми заҳматкаши Душанбе, ноҳияҳои гирду атроф ва халқҳои бародар дар як муддати кӯтоҳ ин шаҳрро обод карданд ки биноҳои боҳашамати замонавӣ, бунёди корхонаҳои саноатӣ, марказҳои бузурги фарҳангӣ то ҳол зеби пойтахт мебошанд. мо ҳамарӯза дар кӯчаҳои он қадам мегузорем ва гулгашту хиёбони шукуфони он ба дили мо шодию фараҳ мебахшад. мардуми шаҳр пайваста барои ободонии шаҳр ва тозагии он кӯшиш мекунанд. бо дарки масъулият дар назди ҷомеа, пойтахти ватанамон шаҳри Душанберо дар оянда низ ҳамчун маркази ваҳдат, ризояти ҷомеа, волояти қонун ва дигаргунсозии куллии сиёсию иқтисодӣ ва иҷтимоиву созандагӣ нигоҳ медорем.